майдонча дар маҳаллаи 32 кӯчаи Маяковский ноҳияи Синои пойтахт ҷойгир аст. чанде пеш мо аз ҳолати нохуби ин майдонча барномаеро таҳия карда будем ва чӣ гунае ки мебинед аллакай замини майдонча аз навсозӣ шудааст, вале мутаассифона ҳамоно маданияти пасти истифодабарии майдончаҳо мушоҳида мешавад. аз ин партовҳои зиёд мушоҳида мешавад ки анамун маданияти дуруст истифода бурдани майдончаҳоро то ҳол сокинони пойтахт дарк накарданд ва мо инҷо тасмим гирифтем ки ин барномаро низ ба он бубахшем ки чӣ гуна имрӯз мардум майдончаҳои муосири варзиширо истифода мебаранд. замоне ки майдончаҳои варзишӣ ва бозии кӯдакона дар назди биноҳои баландошонаи кӯчаву маҳаллаҳои пойтахт бунёд гардид, ҳазорон кӯдакону наврасон бо хушҳоливу шӯру шавқи баланд дар онҳо машғули бозиву дилхушӣ гардиданд ва инчунин сокинон аз ин иқдоми шаҳрдорӣ изҳори сипос мекарданд. мутаассифона баъд аз ба истифода додани чунин маконҳои фароғативу истироҳатӣ баъзе сокинони маҳаллаҳои пойтахт ба қадри ин созандагиву ободкорӣ нарасида иншоотро дар муддати кӯтоҳ валангору корношоям намуданд. майдончаи мазкур соли 2017 дар кӯчаи Маяковский маҳаллаи 32 ноҳияи Синои пойтахт бунёд гардида баъд аз 4 моҳи фаъолият ба чунин ҳол гирифтор шуд. наворҳои мазкур баъд аз 4 моҳи фаъолияти ин майдонча сабт гардидаанд. дар яке аз барномаҳои худ мо аз вазъи нохуби ин макон барномаеро таҳия карда будем ва чӣ гунае ки мебинед иншооти мазкур дубора аз навсозӣ гардида ба истифодабарандагон пешниҳод шудааст, вале ба назар мерасад ки гӯё ин макон ба касе лозим нест, зеро дар гирду атроф ва дохили он партовҳои зиёд мушоҳида мешавад. мо аз маҳалладорон ва роҳбарони биноҳои истиқоматӣ касеро пайдо накардем ки сабаб пурсон шавем, вале сокинон гуноҳро ба сари якдигар бор мекунанд ва гӯё фарзандони онҳо дар ин ҷо бозӣ намекунанд. Он намедонам ки када еде. Ман чӣ медонам ки када, аммо овардан дар ҷо нигоҳ кунам, уз завҷа уша нишон теб омада. Ҳамаша нобуд када. Ира нав када мекора, нав када мекора. Ана ки нишон теб боди тихта. О бра уҷаро сурат биги, уну ҷора сурат биги. Уҷа тахтош ина нигоҳ ин нест. ҳангоме ки мо ин ҷо наворгирӣ мекардем, аз кӯдакону наврасоне ки машғули бозӣ буданд хоҳиш кардем то ба хотири тозагии ин муҳит партовҳоро ҷамъ намоянд. дар як лаҳза роҳраву атрофи майдонча тоза гардид. яъне аз ин бармеояд ки масъулияти дуруст нигоҳ доштани иншоот аз худи сокинони ин маҳалла вобастагии калон дорад. агар онҳо бихоҳанд, муҳит ҳамеша тоза хоҳад буд. мо таҳиягардони барнома ба хотири равшанӣ андохтан оиди ин масъала ба муассисаи давлатии идоракунӣ ва хизматрасонии фонди манзил дар маҳаллаи 33 рафтем. масъулини ин корхона низ аз маданияти истифодабарии сокинон изҳори нигаронӣ мекунанд. сокинонам нисбати ҳамин тозагии ободӣ бояд дастгирӣ кунанд. бояд фарзандои худшона вақте ки омадан гуфтанд ки ҳамиҷода бозӣ мекунед бачаҷон, мустиротунам ҳоми хеле ашкоҳ ҳаттай бояд партоянд. ободӣ тодаги ай тарафи ҳамин падару модарои мо мешавад ки бояд ки нигаҳ кунанд майдончаҳои мо барои ба фарзандои худ мо на чиз барои тодаги ободӣ мо ҳаст. дар бунёди ба истифода додани майдончаҳои варзишӣ албатта ки заҳмати шабонарӯзӣ ва маблағҳои зиёд сарф мешавад. дар ин миён сокинони пойтахт низ бояд масъулияти нигоҳдошти ин майдончаҳоро ба таври бояду шояд риоя намоянд. ин майдонча дар маҳаллаи 33 кӯчаи Ҷабор Расулови ноҳияи Синои пойтахт ҷойгир буда он соли 2017 аз ҷониби вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардидааст ва аллакай чӣ гунае ки шумо мебинед замини ин майдонча ба гуфти сокинони ин маҳалла бори сеюм аст ки таъмир мешавад ва дӯстони азиз ин ҷо сокинони ин маҳалла қайд намуданд ки баъзе ин майдончаҳо дар ҳақиқат на он қадар сифати хуб доранд. шояд тезтар фарсуда шудани замини майдонча низ дар ҳамин бошад. назар ба пештара хеле ози ободӣ ва хеле майдончаи обод сохтам барои кӯдакон, локин ба 100% насохтам. дам ба дам мешикана. тозагиро риоя карда шиштем сардам кинем ки аз дасти моҳи чӣ намеоя. ина моҳи июнда 2 сол меша ҳамин майдончаи сохтанша уже сеюм бор ремонт мекунам, аммо ба 100% не. ина ҳозир бинем ба чӣ аҳвола.
ба гуфти сокинон бисёре аз майдончаҳо баъд аз як моҳи фаъолият аллакай таъмирталаб гардиданд. Ин қазияро мо дар барномаҳои баъдӣ ҳатман ки пайгирӣ мекунем ва аз фармоишгару сохтмончӣ оиди маҳсулоти истифодашуда пурсон хоҳем шуд. робия раҷабова 2 сол боз масъулияти нигоҳубини ин майдончаро бар дӯш дорад. бино ба нақли ӯ, барои нигоҳубини дурусти иншооти мазкур бояд лавозимоти лозимаи тозагӣ ба онҳо дастрас карда шавад, то барои ободии гулгашту роҳрави майдонча истифода кунанд. воқеан ҳангоми сабт мушоҳида кардем ки нисбат ба дигар майдончаҳое ки мо наворгирӣ кардем, инҷо муҳиташ тозатар аст. танҳо аз сабаби дуруст риоя нашудани майдони бозии футбол он маротибаи сеюм аст ки дубора таъмир мегардад. аз нигоҳи тозагӣ ҳамина гуфтани ҳастам ки ба мо ягон чи ёрдам наметиҳад, на ҷорӯ метиҳад, на ҳичи, на бел, на ягон чи барои мана побел даже оба соз карда наметиҳанд. обу мана кандагӣ вайрон аз канализатсия маҳкама. ман як бор соз кардам, дигар зӯрум намераса ҳар бор соз карданда. илтимос ки ба мо ёрдам диҳанд. одам беҳад талаботаш бисёр мебиёянд шавқовар, локин хай айси мекунанд, айси мешикананд. чӣ кор кунем? нашара кӯдакҳои мактабхонам бисёртар мебиёянд инҷа, барое ки варзиш назар ба дигар ҷо хеле калонай. ҳам рӯшноиш бисёр ба зеби бадай. намедонам, одамо ҳама бисёртар ҳаминҷа мебиёянд. назар ина чанд майдончое ки дар оҷа ҳаст, инҷа талаботаш бисёртарай, лекин шароиташ соз не. чандин суолҳое аст ки дар ин мавзӯъ нигаронкунанда аст. аслан фарҳанги нигоҳдошти чунин маконҳо бар дӯши кист ва ё ба кӣ вогузор гардидааст ки ба вайрону валангор нагардидани майдончаҳо монеъ шавад? масъулини алоҳида, сохторҳои марбута ва ё касе дигар? ҷавоби ин суолро мо хостем аз намояндагони мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Сино пурсон шавем. маълум гардид ки дар ин сан муассисаи алоҳида таъсис ёфтааст ки дар нигоҳубини майдончаҳо масъул аст. бо қарори раиси шаҳри Душанбе, бо қарори раиси ноҳияи Сино дар ноҳия муассисаи нигаҳдошти боғ гулгашт ва майдончаҳои варзишии бозии кӯдакон аз нав ташкил шудааст. дар муассиса 71 то майдончаҳои варзишӣ ва 3 то боғу гулгашт вуҷуд дорад. ин муассиса нав ташкил мебошад. мо дар ҳар як майдончаҳои варзишӣ кормандоне ки нав қабул кардем, онҳоро гуфтугӯ кардем ки мақсад аз рӯ бичини ин бохабар бошанд. ин дар ӯҳдаи кормандони мо мебошад ки мо ҳамарӯза инро назорат бурда истодаем ки ҳамин партовҳоро бартараф намоем. кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ҳамин майдончаҳои варзишии боғ гулгаштро тоза нигоҳ дорем, то ин ки кӯдаконро беназорат нагузорем, аз шикасту рехти он бохабар бошем, аз ҳисоби маблағҳои буҷетии ноҳия камбудие ки ба назар мерасад бартараф намоем. чанде пеш мо дар маҳаллаи навбаҳор шаҳраки гипразем майдончаеро наворгирӣ карда будем ки бениҳоят ҳолати бад дошт. партовҳои зиёду муҳити ифлос ва дарахтони хушку гулҳои беоб табъонро хира карда буд. хостем бори дигар ин ҷоро сабт кунем, чун мушоҳида шуд баъди таҳияи барнома майдонча пурра аз партовҳо тоза карда шудааст, вале авҳол ҳамоно ба мисли пешин, алвонҷакҳои шикаставу майдони бепосбон. албатта тозаву озода нигоҳ доштани атрофи майдончаҳо аз маданияти шаҳрнишинон вобастагии калон дорад. сокинони кӯчаи Ҷаббор Расулов маҳаллаи 33 масъулияти баланди нигоҳдошти майдончаи назди хонаҳояшонро хеле хуб эҳсос намуданд ва ин муҳити тозаву озода макони истироҳату фароғати ҳам кӯдакон ва ҳам калонсолон гардидааст. гулу бутаҳои сарсабз ва муҳити хеле озодаи ин макон шаҳодат аз он аст ки нигоҳубини ин мавзеи солимгардонӣ ба таври зарурӣ ба роҳ монда шудааст. майдончаи мазкур соли 2015 бунёд ёфтааст, вале то имрӯз ягон алвонҷак ва дигар таҷҳизоти он корношоям нашудааст, зеро аён аст ки маданияти истифодабарии онро сокинон хуб дарк намуданд. давлатмо Баҳромбекова аз замони ифтитоҳ то ба ин дам дар нигоҳубини иншооти мазкур муаззаф аст. ӯ масъулияти доштаашро хеле хуб дарк мекунад. ай саҳар ай соати 7 ки мебурам то шом ама дар ин площадка ҳаст. нигоҳ мекунем.
همه طرف بینید که یگان جام کمبودی نیست، همه جام تازه، شکستگی یگان جا نیست، همش نقص خوب است. همه فرزندای ما دمی پلشاتکا بازی میکنن، اینا بینید چخیل هست. فوتبال در فوتبال بازی میکنن، اینجا کچلیکا در بازی میکنن، تورنیکا هستن، گورکا هستن، پیستاشلیکا هستن، همه کودکان ما بازی میکنن، همش نقص. در پیش خانهشون هیچ جا نمیرن، نه اوچا و نه اوتا یگان کس نمیکنن، همه نقص. نگاه بینی میدانچه ای خودشون وابسته هست. اگر خوشرو نگاه کنن پلشاتکا خوشرو زیبا نیستد. البته که حکومت کشور برای استراحت و پیوستگی مردم به طرز حیات سالم کوشش زیاد به خرج می‌دهد، ولی در این میان باید ساکنان پایتخت به قدر غمخوری‌های دولت رسیده در سمت درست نگاه داشتن انشاءات ورزشی مسئولیت احساس نمایند. ببینید در 4 سال فعالیت این میدانچه همانو در حالت خوب قرار دارد، زیرا نگاه بینش درست است. این میدانچه پاسبان و رجای کاری دارد و در ساعت‌های معین کودکان و نورسان آمده مشغول فوتبال می‌شوند. اگر ژرف‌تر نظر کنیم، چون این مکان‌ها در برابر آنی که نورسان را به ورزش جلب می‌کند، این چنین امکان فراهم می‌آورد که چهره‌های نوی ورزشی کشف گردند. اگر ما به چند سال پیش نظر کنیم، دسترسی به چنین جایها خیلی کم بود و ساکنان به خاطر برآورده کردن ذوق فرزندانشان به میدان و باغ‌های کلان استراحتی می‌رفتند. اکنون که این شرایط مساعد بهر آنها فراهم است، به قدر آن باید رسید. هر یک میدانچه در ما میخوایم که همین خیلی دنوی بهترینه که همین خیلی تازگی آبادیم. چه خیلی کنیم 2015 ما همین میدانچه را قبول کردیم. انا چه خیلی که دیدم اعتراضش ما همینجا آباد است، تازه هست، برای که همین خیلی مادرای بهترین هست که همینجوری فقط تازه نگه بین میکنن. ما هم از اینجا پس هم این چونی وابسته به همین میدانچه‌ای که یک 5 تا دیگر در ما وابسته هست تازه در همین شهر که سیستم من میخوایم که همین خیلی مادران بهترینه که همین خیلی تازگی آبادی را نگه دارن، برای که ما به قدر دولتداری باید برسیم که همین خیلی میدانچه‌های بهترین ساخته برای بچه‌های ما، برای فرزندان نبیره‌های ما همینجا بازی میکنن، دیگر طرف نمیروند. صد بار شکر میکنیم که ای سالهای پیشتره بهترین سالهای در ما. مطابق معلومات ریاست کار با مکتب‌ها و انشاءات ورزشی شهر دوشنبه، در سال 2019 با دستور سپارش‌های رئیس شهر دوشنبه 58 میدانچه‌های دیگر در 4 ناحیه پایتخت به نقشه گرفته شده است که الکی در 45 تای آن کارهای ساختمانی جریان دارد. البته که حکومت کشور برای استراحت و پیوستگی مردم به طرز حیات سالم کوشش زیاد به خرج می‌دهد، ولی در این میان باید ساکنان پایتخت به قدر غمخوری‌های دولت رسیده در سمت درست نگاه داشتن انشاءات ورزشی مسئولیت احساس نمایند.